салом алейкум. Бачо марҳамат муроҷиат кунед. Мо дар ҳамин радиатораи плоски ё қабрраги масъала мерезем. Марҳамат метавонед муроҷиат кунед. Инаи тенои ҳами радиаторай метавонед 1.5 киловатт будай. Хеле бохай эконом будай плоски. Марҳамат. Мо равған мерезем, муроҷиат кунед. Бетараф набошед. Суроғаи мо Душанбе бозори автовокзал пишти ана дари бозоре ки Сафариён мегӯянд, терминал пишти терминал дай. Хуб, муроҷиат кунед бачаҳо, зинда бошед. Марҳамат. Ин адресои мо бозори автовокзал Сафариён. Ина бозор.